Салом алейкум мардум. Имрӯза видео дар бораи планшетҳо тамошо будам ва планшетҳои GT40 овардем. Шон чанд светш аст. Иҷада бошад свети голдаш, сабз будаиш, кабуд, сиёҳ, ранги фиолетвиш. Ина ҳозир якчаҳуй мекунем, нишонтон метем чихе вид доранд, чи дадрашон дорад, дадраи коробкаҳошон. Ҳозир ранги фиолетвиш ҳои кардам. Ё бошад пештарак биёбрад. Номуш бошад GT40 Ultra. Метавонед дар WhatsApp нависен, дар рӯи экран номеро ҳастай. Алоқа мебурен, чанд сумдан ҳозир ма шумо дар гап мезанам. Нархи ё бошад 8500 рубл. WhatsApp метавонед корфармонда дадраи YouTube, TikTok, 5G кор мекунад интернеташ ва дадраи коробкаш бошад чи аст. Ҳозир ҳуиш мекунем. Биёвай пештарак. Ку коробка худаш ку опа планшет барои дако, барои тамошо кардани YouTube, барои каналора мешаванд, барои тамошо кардани YouTube шон. Я ҳозир буҷухи гирон шавад, уже ранги фиолетиш қати чихол шаи. И ранги фиолетиш iPhone монанд. Камераш 13 мегапикселай. Ва я да пара мемонем, воз мебинем. Ода драш чи аст. Иҷада бошад мишка дорад. Батарейка драш мемонед. Ду батарейка соат да мемонед. Пулто да мемонед. Ай ҳаваё мехирен. Мехирад. Мемонеша кор мефаронед. Баъд как ноутбук кор мефаронед. Инҷа блок, инҷа бошад ҷои наушники беспроводной ва ба ҳамин метавонед заряд монед наушники беспроводноитона. Ва иҷада бошад 3D очки ҳастай, кабуду сирх. Ва иҷада бошад ручкаи хиша дорад. Метавонед нависенша ба иса метавонед планшета кор бифармонед. Ва кабел проводной барои заряд монданаш. Ва иҷада бошад симак барои сим-карта ҳуй карданакаш, ҷои сим-карташа. Иҷада бошад пилёнка барои рӯи экранаш отдельни бо ҳастай. Ва иҷада бошад клавиатураи худша дорад. Любой ҳарф, любой рақам, ҷои гирон кардан, ҷои Bluetooth ҳамааш дар инҷа ҳастай. Метавонед бемалол кор бифармонед. Барои бачаҳое ки мактаб хонанд ё мактаб намехонанд фарқ надорад, метавонед кор бифармонед. Барои хеле планшетҳои хуб ҳастай. Ва иҷада чи ҳастай, ина як бора гиронш мекунем, мебинем планшет чӣ хел кор мекунад. Ҳама каса мебинем чӣ хелай пеша видео тамошо кардан як лайкмон. Ва ина ҷои камераш як бора медрояд худаш. Тамом, ина ҳатта сурат гирифт. Сразу сурат мегирад. Ягон 512 гигабайт памят доради. Хеле як қиёмат сурат давид мекунда. Ва меброи она менюш да уже ягон чиз качат кардан дар кор нест. Худаш дорад 10 та бозӣ дорад, шароит дорад, настройка ҳамаш, WhatsApp, YouTube ҳама чӣ дорад. Просто эра мехарию, просто истифода мебарӣ. Тамом. Агар амхали планшетҳо харидорӣ кардани бошед, ина любой расеткаш ҳастай, магазини Риафон метавонед харидорӣ кунед. Номеро дар рӯи экрана барои харидан. Мо якта планшет ё телефон харидорӣ кардем, дар инҷа ҳастай шарикҳое ки зар. Ҳозир камаш монда ба наздикӣ бо иншаалло пуриш мекунем, нишонтон метем. Агар ки рӯзи ид биёен, шарик метем, якта телефон мехарем ку якта шарик ҳастай бо отдельни подарка ҳастай. То рӯзи ида шумо да придумат мекунем, якта шарик бо якта дига подарка рӯзи ид дода мешавад. Метавонед сразу занг рӯзи ида якта заказ ки якта дига подарка ҳастай беғайр за ин шарикҳо.